салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали Барса ТЖ ва чизе ки матбуотҳо менависанд мо дар ин ҷо гап мезанем. Агар мухлиси Барса бошӣ то ҳатман обуна шав, зеро ту дар ин ҷо аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаат бохабар хоҳӣ шуд. Ва бале, лайки қиматбои худро аз ёд набарорен, зеро ин чизҳо барои пешравии канал муҳиманд. Ҳамада тамошои хуб, рафтем. Чхеле ки Мигел Рико дар мақолаи худ рӯзи шанбе дар Mundo Deportivo қайд кард ки Климан Лангле ин ҳимояи ояндаи Барселона мебошад. Дастаи каталонӣ бе ягон роҳ намехоҳад бо бозингари фаронсавӣ ҷудо шавад ва ӯро фундаменти ҳимояи Барса мешуморад. Лангле 24-сола дер ё зуд лидери ҳимояи Барса хоҳад шуд ва дар ҳама ҳолат дар оянда ба ӯ дар ҳимоя боз ягон ҳимоятгари ҷавони дигарро қуш мекунанд ва дур намеравем бародарон. То дибо ба фикри ман номзади беҳтарин аст ва ман боварии комил дорам ки ӯ дар оянда ба топ ҳимоятгар мубаддал мегардад. Ӯ инро аллакай дар Шалке нишон дода истодааст ва ӯ бо Лангле дар ҳимоя идеалӣ мебошад. Яктоаш бо пои рост боз мекунад, дигараш бошад бо пои чап ва ин чизи асосӣ мебошад то пасҳои додашуда хуб равад. Шумо дар ин бора чӣ фикр дорем бародарон? Ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Мо бошад давом медиҳем. Дӯстон, хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xBet мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро ва барои пешравӣ ва тез баромадани видео ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди Барса ТЖ дар аввалин пардохтатон соҳиби $100 гардед. Дастгирии шумо пешравии мо. Президенти Ла Лига Хавиер Тебас дар рӯзномаи италиявӣ Карьера делла Спорт боз дар бораи бозгашти футбол гап зад. Анҷоми мавсим на танҳо ҳадафи иқтисодӣ, балки поквиҷдонии ахлоқӣ мебошад. Мо зина ба зина клубҳои испаниро пайгирӣ карда истодаем, то чемпионатро дар ҳолати бехатарӣ ба итмом расонем. Мо ҳанӯз санаи оғози Ла Лигаро намедонем, аммо дар ояндаи наздик маълум хоҳад шуд. Протоколҳое ки дар Испания ва ҳам дар Италия таҳия шудаанд беҳтаринанд ва ба бозингарон, тренерон ва кормандон имкон медиҳад ки оромона кор кунанд, гуфт Тебас. Тебас боз қарори ҳукумати Фаронсаро дар бораи бекор кардани Лига 1 шарҳ дод. Онҳо кӯшиши рақобатро дар Фаронса манъ карданд. Онҳо намунаи ибрат нестанд ва ҳоло мо наметавонем Лига 1-ро бо мисоли Ла Лига ва Серия А муқоиса кунем. Ман боварӣ дорам ки манфиатҳои дигар дар он ҷо дахолат карданд. Дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Оё шумо розӣ мешавед ки ба мисли чемпионати Фаронса сезонро анҷом расонанд ва Барселонаро қаҳрамон эълон кунанд, дар он ҳолате ки ӯ аз Реал ҳамагӣ 2 хол пеш аст? Ман ҳамчун мухлиси Барса ба ин чиз розӣ нестам. ПСЖ бе ин ҳам қаҳрамон мешуд, Ливерпулам ҳамчунин. Лекин дар Италия, Испания ва дигар чемпионатҳо интригаи қаҳрамон шудан вуҷуд дошт. На танҳо барои қаҳрамонӣ, ҳамчунин дастое ки барои афтодани топ 4 барои Еврокубокҳо. Агар дар маҷмӯъ ба мисли Фаронса шавад, то ҷанг байни клубҳо сар мешавад. Ин фикри шахсии ман буд. Шумо фикри худро дар комментария нависед. Чхеле ки Спорт ес хабар медиҳад, Боруссия Дортмунд мехоҳад ситораи ҷавони Барса Ансу Фатиро бихарад. Сомона қайд мекунад ки занбурон ӯро ҳамчун ивазшавандаи Ҷейден Санчо мебинанд ки ӯ бо эҳтимоли зиёд дастаашро тарк мекунад. Аҷибаш дар он аст ки Барса тайёр аст бо бозингари худ ҷудо шавад, аммо ба шарте ки дар созишномаи ӯ хариди дубора навишта мешавад. Ва новобаста аз он ки ин чӣ гуна садо медиҳад, қарори фурӯши Фати барои ҳама дуруст аст. Якум, худ Фати бозӣ хоҳад кард ва ин чиз барои ӯ муҳим мебошад. Ба ғайр аз ин ӯ дар Боруссия бозӣ мекунад ки онҳо медонанд ки бо бозингарони ҷавон чӣ хел муомила кунанд. Инро ҳама медонад. Дуюм, дастаи Дортмундӣ соҳиби бозингари беҳтарин мешавад. Дар бораи Барса бошад, онҳо метавонанд бо пули фурӯши ӯ вазъияти молиявии худро ҳал кунанд ва вақте ки даста пурра аз буҳрони молиявӣ барояд, метавонад ӯро дубора бихаранд, дар он ҳолате ки Фати пурра худро кушода бошад. Ҳама дар ин ҷо ғолиб мебарояд, ҳатто Барса бештар аз ҳама, барое ки даста ягон риски зиёдатӣ надорад. Бинои Марка бо сарлавҳаи аҷоиб баромад. Тахминан Тер Штеген бо Барса дар бораи созишномаи нав гап зада наметавонад. Чӣ хеле ки Сомона қайд мекунад, дарвозабони немисӣ мехоҳад дар як сол 18 миллион евро кор кунад. Барса дар ин маврид бошад тайёр нест ба ӯ ин хел маблағ диҳад. Ҳозир футбол дар ҳолати бад қарор дорад ва даста ин қадар маблағро аз куҷо меёбад? Агар пулам дошта бошад, то ба корҳои лозима сарф мешаванд. Мо мехоҳем хотиррасон кунем ки ҳозир бисёриҳо Онанаро бо Барселона пайваст мекунанд ки айни ҳол ӯ дар Аякс ҳунарнамоӣ мекунад ва дар вақташ академияи дастаи каталониро хатм кардааст. Қайд мекунем ки худ дарвозабон гуфта буд ки дастаашро тарк мекунад ва ин саволро бо роҳбарият ҳал кардааст. Дар ин бора пурра ман дар канали 11 бозингар гап задам. Ссилкаи видеоро шумо дар описаниеи ин видео меёбед. Ҳатман тамошо кунед, агар надида бошед.
ба ман шахсан номаълум буд барои чӣ Онана ба Барселона лозим шудааст ва ӯ дар он ҷо ҳамчун даврзабони дуюм бозӣ хоҳад кард. Лекин чӣ хеле ки фаҳмидем, гап дар дигар ҷо будааст ва роҳбарият мумкин ӯро ҳамчун ивазшавандаи Тер Штеген нигоҳ дошта бошад ки онҳо тайёранд бо ӯ хайру хуш кунанд. Шумо бошад бародарон вариантҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.